дар доираи иштирок дар ҳамоиши ҷавонони шаҳри Душанбе ва вилояти Суғд таҳти унвони пешвои миллат кафили саодат ва ифтихори мо ҷавонон, гурӯҳи ҷавонон аз шаҳри Душанбе ба вилояти Суғд ташриф оварданд. Дар шаҳри Саравшан гурӯҳи меҳмонон, намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанберо хушу хотирмон пешвоз гирифтанд. Дар доираи сафар ба вилояти Суғд ҷавонони фаъоли шаҳри Душанбе аз ҷойҳои тарихиву сайёҳӣ дидан намуда, дар чорабиниҳои адаби фарҳангӣ иштирок мекунанд. зимни шиносӣ бо фаъолияти муассисаи давлатии коллеҷи ҳунарҳои мардумии шаҳри Саравшан маълумот дода шуд, ки бинои муассиса бо иштироки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардида, имрӯз дар он ҷавонон аз гӯшаву канори мамлакат ба омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ машғуланд. бо ташаббуси мақомоти иҷрои ҳокими давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳокими давлатии вилояти Суғд, ҳамоиши ҷавонони шаҳри Душанбе ва вилояти Суғд таҳти унвони пешвои миллат кафили саодат ва ифтихори мо ҷавонон баргузор шуда истодааст, ки он бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва 32-умин солгарди баргузории иҷлосии таърихии 16-уми шӯрои олӣ равона шудааст. ҳадаф аз баргузории чорабинии мазкур ин пеш аз ҳама дӯстии байни ҷавонони минтақаҳои шаҳри Душанбе ва Суғд, дидан намудан аз ҷойҳои таърихӣ, огаҳӣ пайдо кардан аз ҷойҳои таърихиву тамошобоб ва аз ҳама муҳимаш бори дигар хотиррасон кардан аз рӯзҳои сангине ки мардуми тоҷик пушти сар кард ва бо заҳмату талошҳои пешвои муаззами миллат имрӯз ба рӯзи саодат, тараққӣ, пешрафт ноил гардид, бори дигар хотиррасон шудан аст. зимни боздиди меҳмонон аз қалъаи Моғ гуфта шуд, ки яке аз нишонаҳои барҷастаи соҳиби тарихи қадима будани миллати тоҷик шаҳрҳо, кӯшкҳо, қалъаҳо ва дигар ёдгориҳои меъморӣ ба шумор меравад. Саравшани Бостонӣ яке аз шаҳрҳои қадимтарини Осиёи марказӣ буда, тариху тамаддун, адабу фарҳанги дерина дорад ва таи асрҳои зиёд дар ҳаёти иқтисодиву иҷтимоӣ ва маънавию фарҳангии минтақа нақши муассир бозидааст. Яке аз ёдгориҳои бостонӣ қалъаи Моғ дар шаҳри Саравшан ҷойгир мебошад. طبق سفارش دستور و هدایت‌های رئیس شهر دوشنبه محترم حسین امامعلی، کاروان جوانان پایتخت امروز از شهر دوشنبه به شهر سراوشان و بعد به شهر خوجند تشریف می‌آوریم. در حقیقت جوانان امروزه تاجیک بسیار سعادتمند هستند که در یک فضای خوبی استقلالیت، آزادی و در یک دولت دموکراتی حقوق بنیاد و یگانه اون رو به سر میبرند. این لحظه ها ما جوانان با این کاروان در موضع های تاریخی شهر سراوشان دیدن نمودیم. مخصوص به همین قلعه موغ آمدیم که در حقیقت یکی از قلعه های قدیمترین که زیاده از چندین پادشاه ها در اینجا حکمرانی نمودند و چندین مراتبه از طرف دشمنان خراب شده، باز دوباره بنا شده است که در حقیقت این نشان از قدیمی بودن شهر سراوشان رو درک می‌دهد. дар идома гурӯҳи ҷавонон аз шаҳри Душанбе бо афсарону сарбозон дидору мулоқот намуда, таъкид доштанд, ки хизмат дар сафи арзиши миллӣ қарзи шаҳрвандӣ ва ифтихори ҷавонмардӣ аст. имрӯз диловарони ватан барои пойдории сулҳусубот, ҳифзи марзубум ва дастовардҳои замони собиқистиқлолӣ саҳми арзанда мегузоранд. гуфта шуд, ки дар сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии ҷавонон мақоми махсусро касб намудааст ва тавассути татбиқи сиёсати давлатӣ барои кору таҳсили онҳо шароити зарурӣ фароҳам гардидааст. ба чанде аз диловарони ватан сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе тақдим карда шуд. ҳамоиши ҷавонони шаҳри Душанбе ва вилояти Суғд таҳти унвони пешвои миллат кафили саодат ва ифтихори мо ҷавонон барои мустаҳкам гардидани риштаи дӯстии миёни ҷавонон роҳандозӣ гардида, нишонаи возеҳи таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба қишри пешбарандаи ҷомеа маҳсуб меёбад.